салом алейкум дӯстони азиз, ҳамаи онҳое ки маро мешиносед ва онҳое ки маро намешиносед, шинос мекунам. Шуҷоатуллои Бои Муҳаммад ҳастам. Хуб, дӯстони азиз, як хушхабарро ман мехостам барои шумо расонам. Хушхабари мо чунин аст ки мо итминон гирифтем дар канали худам, яъне Orion TV, як конкурс гузаронда бошем ки шуморо ин конкурс албатта хушҳол месозад. Дар конкурси мо ман ёдрас мекунам ки чӣ гуна тӯҳфаҳо шуморо интизор аст ва пас аз он бошад шарти конкурсро барои шумо мефаҳмонам. Албатта ҷои аввал ду мошини сабукрав аст. имконияти бурди ин ду мошин албатта ба дасти шумо аст. Як мошини мо албатта Hyundai ва инаш бошад Kia аст ки ман боварӣ дорам ҳар яке шумо орзу мекунед то ки соҳиби мошин шуда бошед. Ва 10 то телевизор, ҳамзамон 20 то телефони мобили Samsung ва Redmi, як конверт бо 50,000, 5 конверти дигар бо 10,000 рубли русӣ ва ҳамзамон 20 конверти дигар бо 5,000 рубли русӣ. ҳамзамон дуто мини осиё низ вуҷуд дорад. Хуб, дӯстони азиз, шумо метавонед албатта ба канали ман, яъне Orion TV даромада подписатсия кунед ва ҳамзамон каналро ба ёронатон, дӯстонатон, ба онҳое ки шуморо мешиносанд албатта фиристонед. Ҳамзамон ба дигар сомонаҳои интернетӣ ба монанди имову, ватсапу, телеграму чизҳои дигар метавонед поделитсия кунед. Ақаллан ки шумо билетҳоро харидорӣ накарда бошед, ҳам метавонед танҳо моро дастгирӣ кунед ва поделитсия кунед. Анакнун ёдрас мекунам дӯстони азиз, мо дорем дар ин бозӣ 1000 дона билет. Нархи як билет ҳамагӣ 1500 рубли русӣ аст ва метавонед бо 1500 рубли русӣ билетро харидорӣ карда ба ивази ин як миқдор пули хурд соҳиби мошин ё дигар тӯҳфаҳои арзанда гардед. Пас бори дигар ёдрас мекунам, канали мо Шуҷоатуллои Бои Муҳаммад дар YouTube бо ном Orion TV метавонед дарои подписатсия кунед. Дӯстони азиз, ман боварӣ дорам шумо ғолибиятро ба даст меоред. Танҳо фаъол бошед. Мо шуморо интизор ҳастем.